ҳоле ба фикри ту чӣ бадӣ дорад ки мо ба орзуву ҳаваси волидайнмон барасему ҳарчи барвақт оиладор шавем? не ҳарчи барвақт оиладор шудан зарар надорад. фақат муҳим ки одам аз лиҳози рӯҳонию ҷисмонию имконоти иқтисодӣ таъмин бошад, тайёр бошад. масалан зан мегири вай ками зана ба орзуи ҳавас сер карда намешавад ки охи ё масалан ба оғвай чӣ камеша зиндагӣ. мана зиндагӣ я ҳафтаеш ба тӯю ба хурсандӣ гузашт рафт. я ҳафтаеш масалан зиёдтиҳои тӯя хӯрдан, масалан я ҳафтаеш масалан ба ёрдами мардум рафт. далер кай зан мегирӣ? соро кай шавҳар мекунӣ? хоб қурбон кай фарзанддор мешӣ? нигора кай духтарчадор мешӣ? ширин ту пир шудӣ, бояд барвақттар шавҳар мекардӣ. одил дер шуд, тезтар зангир. хулоса ҳар рӯз ба гӯши ҷавонони болотар аз 25 сола ин ҳарфҳо аз 10 тараф мерасанд. дуруд ба шумо. Далер Имомалӣ ҳастам, журналист, подкастёри лоиҳаи Зира медиа. дар фасли нави подкасти Маро бишунав ки дар ин нашр дар бораи муносибати наслҳо оид ба оиладорӣ хоҳем гуфт. дар ҳар нашри фасли дуюми подкасти худ мо оид ба ҳамдигарфаҳмӣ миёни наслҳо бо худи ҷавонон, насли калонсол ва мутахассисони соҳати гуногун суҳбат хоҳем кард, то ҳамдигарро шунавем ва барои ҳамдигарфаҳмӣ якдигар омода бошем. дар нашри навбатии подкасти мо Одили Нозир, журналист, ҳоли ҳозир сармуҳаррири қаторӣ дар ҳафтаномаи Тоҷикистон. Саломат бошен. дар мавзӯи оиладорӣ ва барои чӣ дер оиладор шудан ёки барои чӣ барвақт оиладор шудан ва умуман бархурди наслҳо дар масъалаи оила ва оила барпо кардан. чаро мо ҳамеша мехоҳем ки ҳар чӣ зудтар кадом як дӯсти мо оиладор шавад? меъёри оиладорӣ миёни 17-25 сола чӣ гуна муайян шудааст? воқеан сабаби зиёд барҳам хӯрдани оилаҳои ҷавон дар чист? ба ин ва дигар суолҳо дар нашри навбатии подкасти мо посух хоҳед гирифт. Одил, бори дигар хуш омадӣ ва аввалтар аз ҳама мехоҳам донам ки ҳамин шабу рӯзҳо дар масъалаи оиладорӣ бо кӣ бештар аз ҳама бархурд дорӣ? масъалаи оиладорӣ ман бархурдҳош қариб ба охир расид. барои он ки ман ба наздики оиладор мешавам, бархурдҳош қариб ба охир расид. ман асосан бархурди шадиду ҷиддия бо модарам доштам 4-5 сол. ин ягон бархурди оддӣ не, ин баъзан аз ҷанги дуюми ҷаҳонам бештар бархурдҳо, танишҳо, лафзӣ, қаҳркуниҳову қаҳришавиҳою ҳамин чизҳо давом дошт, лекин гумон мекунам ки ба охир расид, барои он ки билохира ман фикр мекунам ки ба наздики оиладор мешавам. ҳоли пеш аз сабти ҳамин подкастам модар занг зад. умуман масъалаи оиладорӣ ва тӯй бояд баррасӣ шавад ин шабу рӯз? не, масъалаи тӯй баррасӣ масъалаи тӯй баррасӣ шуда истодааст, лекин ман ки одами чанд борам гуфтам корношоям ҳастам масъалаҳои зиндагӣ ба ман ягон дахолат намекунам. корношоя яъне ба маънои хоҷагидор не, ман на тӯй карда метавонам, на тӯй ташкил карда метавонам, на бозор рафта харид карда метавонам, на мардума сарҷамъ карда, меҳмон ҷамъ карда гусел карда метавонам. ин корҳо аз даст ман намебиёд. маслиҳату машваратам карда наметавонам. барои ҳамин ман ҳамаша аз дӯши худам вогузор кардам ба онҳое ки ҳамин корро мехостанд ки тӯй шавад, акнун худашон кунанд. пас дар масъалаи интихоб мехоҳам фаҳмам ки дар интихоби ҳамсари оянда низ як бархурде ба вуҷуд меяд миёни калонсола ва ҷавонон. ту чӣ ҳол доштӣ? албатта гап дар сари он ки ҷомеаи мо як ҷомеаи суннатӣ, ҷомеаи мо як ҷомеае ки одам агар 60 сола ҳам шавад ки аз падару модараш мустақил намешавад, истиқлол ба даст намебиёрад. мо яке аз камбудиҳои асосии ҷомеаи мо ҳамин ки одам ҷавонҳои мо истиқлоли хонаводагӣ, истиқлоли худӣ надоранд. албатта пойбанд будан ба баъзе суннатҳо нағз, масалан падару модарро эҳтиром кардан, падару модарро нигоҳубин кардан, падару модарро дар бисёр масъалаҳо гӯш кардан, маслиҳату насиҳат пурсидан, пеш аз ягон сафар баромадан дуо гирифтан, ин чизҳо нағз. лекин одам масалан вақте ки 40 сола, 45 сола, 50 сола мешаду ҳолиам истиқлол надораду, масалан ҳолиам худаш дар зиндагӣ ягон чиз ҳал намекунаду, барои вай аз номи вай аз пушти вай дигарҳо ҳал мекунанд, ин мушкил албатта ҳаст.
ман ҳам гирифтори ин мушкил будам албатта, чунки мо ҳам дар ҷомеаи суннатӣ зиндагӣ мекунем, падару модари манам узви ҷомеаи суннатӣ. Ман албатта падари ман як одами озодтар, ишон ҳеҷ вақт масалан бо ман дар масъалаи оиладоршавӣ кия гирифтанам, чӣ тавр зиндагӣ карданам, чӣ тавр рӯз гузаронданам ҳеҷ гоҳ масалан дахолат намекунанд. барои он кас муҳим буд ки фақат ман оиладор шавам, ки чунки додарам ҳаст навбат ба вай бояд ки оиладор шавад, вай ҳам аллакай зангир, бо ҳам ҳамин чиз ҳаст ки дар ҷомеаи Тоҷикистон аввал калония зан метену баъд хурдия. барои ҳамин асосан бархурди ман бо модарам буд, дар он сабаб аз он ҷиҳат ки модарам мехост ки ман масалан фалон одами дилхоҳи модарам гирам масалан, ё ки масалан вай бар ҷои ман интихоб мекард, боз ба модарам дугонаҳош ҳам ҳамроҳ мешудану ва ё барои ман интихоб мекарданд, бо он дугонаҳои дигараш ҳамроҳ мешудану барои ман интихоб мекарданд. лекин хулоса ҳамин хел шуд ки ман худам интихоб кардам. ба кадом маъно худам интихоб кардам? Ба маъно ки ман интихоб кардам, мо маслиҳат кардем, модарам ҳам розӣ шуданд, хонагиҳомо розӣ шуданд ва ҳамин хулоса ба омадем. Ин ман ҳамин бояд гӯям ки ин яке аз камбудиҳои асосӣ, ин ҳам бастагӣ дорад ба ҳамон соҳибистиқлол набудани худи инсонҳо. Масалан ҳар як модар мехоҳад дар Тоҷикистон ва умуман дар ҳама давлатҳои Осиёи марказӣ ин чиз аст. ҳама модар мехоҳад ки духтаре ки дилаш мехоҳад ки илин кунад, масалан хоҳарашми, духтари хоҳарашми, духтари ягон хештаборашми. Лекин ман фикр намекунам ки ба ҳар ҳол ман таҷрибаи оиладорӣ надорам, масалан ман ҳукм намекунам ки масалан ин зиндагиҳо нағз намешавад, ин зиндагиҳо нағз мешавад. Лекин дар бисёр ҳолатҳо вақте ки инсонҳо худашон зану шавҳар интихоб намекунанд, ман аз таҷрибаи дӯстон мегӯям, аз таҷрибаи дигарҳо мегӯям, худашон интихоб намекунанд, гармония намедонам ба тоҷикӣ чӣ мешавад, дар зиндагӣ нест. Як зиндагии маъмулии тоҷикона ки масалан ҳамин зану шавҳаре мебиёянд, гӯё ки ҳамин аз рӯи калом қонунҳо зиндагӣ карданашон дар кор, ин қонунҳои дин муайян кардааст, ҷомеа муайян кардааст, шариат муайян кардааст, як чӣ муайян кардагӣ ҳамин зиндагӣ мекунад. Масалан як зиндагии вай не, як зиндагие ки масалан гармония надорад. Бештараш масалан бештари дӯстҳои ман бисёр масалан ҳозир ман ҳоли оила барпо накардем, лекин ман метарсам аз як чиз ки бисёр дӯстои ман оилаҳошон вайрон шудааст, ниҳоят бисёр. Масалан агар ман аз дуни дӯстон 20 нафар гирам, агар аз 20 нафар 8-10 нафараш аз оила шудааст. мо дар мавзӯи ҷудошавии оила ин масъала ҳам барои ҳамин вақт ман фикр мекунам ки агар ба ҷои як инсон як нафари дигар интихоб кунад, вай фарқ надорад духтарми, нафар надорад бачами масалан ҷавонми, лекин ҳамин гармония нест. Вақте инсон намехоҳад, ҳамин гармония чӣ мешавад тоҷикиш намедонам. биёд ҳамин муҳаббат бигем. ҳамин муҳаббат нест зиндагӣ. соли баъди ман дар мавриди духтарбачаҳо аст ки бахусус дар оилаҳои суннатии мо духтарбача вақте ки бузург мешавад, аз тарафи насли калонсол якам шиканҷаи равонӣ гирифтор мешавад ва доим она таҳти суолу таъсир мегузаранд ки дер шуд, бояд шавҳар кунӣ, тезтар шавҳар. дар ин ҳолат барои писар осон аст, духтарбача бояд чӣ кор кунад? Не, барои писарам осон не. Ин гапи масалан ҳамин ҷомеаи мо шахс шудае ки ҳа мардака ҳама мегирад, бача ҳам мегирад. Ин хел не. духтарбача бояд чӣ кор кунад? ҳозир як дақиқа. барои бача ҳам ин чиз осон не инам. Масалан масъулияти асосӣ ба дӯши мард аст зиндагӣ бада. Масалан баъд мебахшону ҳам хел ҳозир ман фикр мекунам ки феминистҳои Тоҷикистон ман ба ҳамла мекунанд, мардҳо нисбат ба занҳо хеле дар масъалаи оиладорӣ, дар масъалаи интихоб нозуктар ҳастанд. Хеле масалан ин чизҳо барои мардҳо масалан дигар хел. Як вай Зулфия Атоҳӣ якта шеър дошт ки зан агар ошиқ шавад, не, мард агар ошиқ шавад олам гулистон мешавад, зан агар ошиқ шавад охир пушаймон мешавад, мисли ҳамин ё пешқафо мислаҳош. барои ҳамин мардҳо нисбат ба занҳо хеле масалан ҳассостару нозуктар ҳастанд. биёд мавзӯи занҳо чӣ кор кунад? занҳо ман зане ман намедонам, лекин ба ҳар ҳол ин ҳам душвор. Медонед чӣ? бисёре ҳамин духтарҳои мо бечораҳои бировар ҳам шавҳар метиҳанд ку. Вай масалан онҳо масалан худашон интихоб намекунанд. ман ҳамин дина ҳодисаи дирӯзе мегӯям. дирӯз ман дар ҳамин дар ҷои кор берун биромадам ки дар ҳуҷраи газети Оила ки ҳамсоя ҳастем, мо дар як ошхона кор мекунем, як духтара киштагӣ, як бону 30 солами 31 сола будааст. ӯзбек, миллаташ ӯзбекҳои Панҷикент, не ки дар Душанбе зиндагӣ мекунад, кошонаи ҳуснудоштасӣ ҳамин хел чизҳо. чанд сол пеш падару модараш ва як шавҳар дода будед ба як ҷое ки тамоман намешиносад. ҳамин домода ҳамагӣ як рӯз пеш дар Панҷикент як одат ҳаст ки арӯсу домод либосхарӣ мераванд бозор ба. арӯс барои домод либос мехарад, домод барои арӯс либос мехарад, ҳамин чиза якдигарашон мебинанд. Якдигарашон ҳамин фақат дар рӯз либос харидагӣ якум бор, дуюм бор дар таги чодар. 9 моҳ зиндагӣ як ҷое мекунанд, баъд аз 9 моҳ оилашон вайрон мешавад.
این میاد دوشنبه کدام دانشگاه خواهد تحصیل کرد تمام میکند، یعنی که انتخاب این امکان انتخاب نمیدهند. بار دوم هم یک مرد دیگری که خودش زاده نوحه قونچی و در چیکالوسکی خوجند اویلادور و زن دارد، قدید پدرش در روسیه می قدید برادرش می پدرش در روسیه یک جا کار میکند، با میبینیم این دختره با این بانویی که از شوهرش الکی جدا شدگی با به خواهش خودش به اون مرد میدن. 2 هفته همگی با اون مرد زندگی میکند و مرد گشته روسیه برمیگردد. 4 سال شد که وای از روسیه نمیاد تاجیکستان برای اینکه اویله یکم اساسش گرفته روسیه رفتگی، این با فقط 5000 و 6000 مبلغ میفرستاند برای اینکه زنش زندگی یک جا نمیکنن. این بیچاره میگوید که من 30 چند 31 32 سال شدم، برای من فرزند لازم وای نمیاد، زندگی من همه خیلی در یک حالت ناگوار. این با یک زنی هست که تامین در جامعه، این سالن کرستی دارد، خودش مثلا کار میکند، خانه شخصی دارد، این زندگی میکند. حتی برای همین گونه زنهای آزاد، همین گونه زنهایی که از لحاظ اقتصادی خودکفا هستند، مثلا خودشون تامین میکنند، حتی برای همینها این حقوق انتخاب نمیکنند در جامعه ما. به نظر تو چرا والدین ما اکثر وقت کوشش میکنند که هر چی زودتر مثل همین تقدیر همین دختری که نقل هر چی زودتر ما را اویلادور کنن، یعنی یک باری وزنی را از دوششون سبک کنن و بعدا هر چی بود میبخشم. همین وقت شب روزی که من اکون جدی زنگیر شدم، من فهمیدم که آدم‌ها دخترهای 24 25 ساله حتی نمیگرفتین. هم بچه‌ها دخترهای 24 25 ساله حتی کلان گفته نمیگرفتین حتی. این همین خیلی روند عجیب بود، اصلا من نفهمیدم. این نمیدونم این همون از قدیم موندگی در جامعه ما، مثلا که گذشته های ما 14 15 16 ساله شوهر میکردین. ما یک زمان در پنجکن وقتی کودک بودم گاوبانی زندگی میکردم، همراه ما یک تا کمپیر گاوبانی میکرد، ما هم یک جا گاوبانی میکردیم، به همون بیچاره نقل میکرد که شاید این کمتر از لحاظ استتیکی و چیز گپ نغزنی. مادرش 12 ساله شوهر کرده است، در 13 سالگیش یا 14 سالگیش تولد کرده است. میبخشم برای این گپو خیلی تشکل یافتگی نبوده است، مثلا کودکش خودش مکانده نمیتونسته است، کدام زنه که دیگر به میبرده است و همون کار اجرا میکرده است و همین دو اویله شیرخورده میگن که خیلی چیز از قدیم هم خیلی موندگی. این حادثه های 100 سال پیش روزگار ما، این حادثه های 100 سال پیش روزگار ما، این در همه شهر ناحیه‌های خیلی چیزها هست. امیر عالم خان وقتی که میبیاید مثلا طرف همین از گریخته از اونجا وادی سار میاد، دختری 13 ساله میتن، همون زنی که بعداً کوفته اومد. یعنی که این معیار همین 12 13 ساله گرفتن، همون دین اسلام که در جامعه ما مثلا 12 ساله بلاغت معین کرده است، این مردم همین 12 ساله بلاغت معین کرده، 12 ساله شوهر دادن فهمیدگی خیالم. لیکن نمیدونم من از همین این از همین جهو سرچشمه میگیرد، از همین جهو سرچشمه میگیرد. بعداً گپ هست که بازار دختر یک بار که گرم شد و گشت کرد خنک شد دیگر و هیچ کس نمیگیرد. همین این چیزای مؤثر ما گذراندیم پیشتر هم، چون که در خانه ما خواهر منم انچه کلان سال شده، شب کلان سال نه کمتر از اون سه معیارها زیادتر 26 27 در شوهر کرد. ما اونجا هم یک برخوردهای کلان داشتیم. لیکن این از روی همین مثلا در بعضی ناحیه‌ها 17 18 ساله شوهر میتن، 17 18 ساله. من نمیگم کدام ناحیه ولایت که خودش معلوم میشه. من در یکی از دانشگاه‌ها لکسه میخوندم، من در اومدم که در کرسی 2 9 نفر کلینچک شدگی در یکی از فاکولتی‌های ژورنالیستیکی یکی از دانشگاه‌ها. چرا پسرها رو هر چیز زودتر میخوان اویلادور کنن و خلاص شون از اون؟ نه وای میخواد پدر و مادر که زمانی که مثلا وای جوان امکانیت مالیش هست، امکانیت مثلا چی هست، وای همون اثرش مثلا توی کند و خرسندی کند و مردم به مثلا یک پیاله چای تدو نون تدو به همین وسیله وقتی قوت قدرتش هست این مسئولیت از دوشش واگذار کند، مثلا فرزندش اویلادور کنه تین شود. این به هم معنی پدر مادرم فهمیدن ممکن من اون مثلا محکوم نمیکنم که ها شما حق ندارتون که فرزندتون از زن شوتیتون، این چیز اینجا گفتن نادرست. لیکن فقط یک چیز هست، فقط دیدن در کار که همین جوان، همین بچه، همین دختر، همین جوان، همین آدم خودش روحن و جسمن و از لحاظ اقتصادی از همه جهت برای اویلاداری تیار باشه. واقعا سوال بعدی من همین است که در کدام شرایط یک جوان باید اویلادور شد و کدام کارها را والدین باید انجام دهند، کدام کارها را جوان خودش؟ تو خیرنده برادر تو هم اجاره شین، لیکن من فکر میکنم که آدم تو خانه نداشته باشه زن گرفتنش در کار نه. یک برای آنکه این چیز بسیار مهم. مثلا آدم اگر زن شوی جوان باشد و 20 سال حیاتش در اجاره از اجاره به اجاره کشتن رود، اگر مثلا من فکر نمی کنم که اون زندگی سخت خوشبخت باشن. این خانه را خود جوانا باید تامین کنن، قرض والدین است به فکر تو؟ این مهم نه. حاضر اكو این خیلی نه که جوانای مختارشون خانه خریدتونن. مثلا من خودم به خانه نخریدم.
این خیلی نیست. مثلا ما در یک شرایط زندگی کرده هستیم که یک کس به تنهایی شکر نمیتوند. مثلا برادرها جمع میشن، پول جمع میکنن، پدر و مادر جمع میکنن. مهم که از لحاظ اون که اقلا یک جا باشد که یک سرپناه زندگی کند. یک تا شعر هست، دشت کلان لانه ندارد، عروسی ما رو میبرد، هم خانه ندارد میخواند. خانه چه در کار وای با اصلش خانه ندارد. مریش یک جایی بیوای میبرد، دشت کلان برد، هم تا یک درخت و اصلش این خیلی مثلا این بعد فولکلور کرده مثلا این اصلا خانه ندارد. این از قدیم بوده است پرابلم. لیکن وظیفه یک پدر چی؟ این همون معیارهای من نمیدونم، من دقیقاً نمیدونم که این معیاری که شریعت معین کرده است یا معیاری که مثلا جمعیت معین کرده است من نمیدونم، لیکن همه خیلی میگن که یک پدر درست باید که مثلا بچه به نام تیاد و باغ کند و صاحب خانه کند. ها باغ کو صاحب خانه کند، باغ کند، خانه کند و بعد اویلادور کند. این وظیفه یک پدر هست. این وظیفه یک پدر هست. لیکن ما که مثلا جامعه ما هست دشوار، هیچ کس نمیتونه به تنهایی مثلا به تنهایی فقط اونها میتونن خانه خرن و ماشین خرن و زندگی کنن که اونها مثلا در یگان وظیفه های کار میکنن که اونها به هر روز 10,000 15,000 دلار پوره میبیاد. مثلا اونها کار میکنن که مثلا این خیلی زندگی های پر از رفاه داشته میتونن که مثلا اونها به زندگی هاشون به میبیاد زندگی هاشون به. در تایستان صاحب کار 1000 تا نیست که هر روز این خانه های دکدن رفت وسط یک لیتسه در تایستان شده شد یک سالش 8,000 دلار. من رفتم که فرزند فقط وزیرو میخواند، وزیر 7,000 در یک ماه معاش گرفته، 7,000 دلار در یک سال پول بچه چقدر میتونه؟ 4 تاش برده است خواندنی. برای این باید که مثلا این همین یک کاری باشد که برادرها به همدیگهشون یاردم میکنن، خود انسان ها به هر حال یک سرپناه بودنش در کار. حالا با فکر تو چی بدی دارد که ما با آرزو و هوس والدینمون برسیم و هرچی بر وقت اویلادور شویم؟ نه هرچی بر وقت اویلادور شدن ضرر ندارد. فقط مهم که آدم از لحاظ روحانی و جسمانی و امکانات اقتصادی تامین باشد، تیار باشد. مثلا زن میگیری و کمی زنه به آرزوی هوس سیر کرد نمیشد که آخه یا مثلا بعد آخه چی میشه زندگی؟ من زندگی یه هفتهش به توی و به خورسندی گذشت رفت. یه هفتهش مثلا زیاتی های توی خوردن، مثلا یه هفتهش مثلا به یاردم مردم رفت. و دوام زندگی چی میشه؟ آدم وقتی که تیار نباشه روحان. مثلا این در جای ما هستن خیلی 1000 2000 3000 جوان هست، من میدونم که مثلا زنگ گرفتگی یک سوم پول ندارد، سر آوچش نگاه میکنه که یک 5 سوم پول داد که مثلا وای خیلی تو ایاجو باجو رفت. این خیلی 9000 تا هستن. لیکن مثلا این زندگی نکو، این زندگی نه که مثلا که آدم مثلا زنگ گیری تو مثلا نتونی که دزنت مثلا چی خرید، خدا در چی خرید، یک جا باغ برو، یک جا آشخانه روی، یک امکانات، یک چیزهای عادی‌ترین روزگار تا تامین کرد نتونی. خوشبختی هست درست، خدا خوشبختی داد کسی که زن و شوهر میشن، لیکن وقتی که آدم از لحاظ اقتصادی تامین نه، وقتی که آدم در خانهش نون نیست، من فکر نمی‌کنم که آدم گوشت خوشبخت باشد. هم بگن در خانه نون نیست چه تو خوشبخت میشی؟ آخه برای همین انا مثل به نظر گرفتن در کار که پدر و مادر باید ببینن که بچه‌هاشون از لحاظ اقتصادی خودشون تامین کنن میتونن. شرط نه که آدم بوی باشد. مثلا من امکان ندارم که مثلا هر روز مثلا رفت در یک قیمت‌ترین رستوران شنم. یا پگاه اویلادورم شوم که هر روز مثلا ما رستوران رویم، هر روز مثلا من توفی نقص خرم. این خیلی امکانات من هم ندارم. لیکن از اون که من همه روز زندگی تامین کنم میتونم، پگام زندگی تامین کنم میتونم، اقلا برای یک ماه هم نون یافته خوردم میتونم. این چیز مهم. و از لحاظ اقتصادی آدم از لحاظ روانی مرد مثال زن و شوهر که اویلادور میشن باید که از لحاظ روانی آزاد باشن، مثلا خودشون در زندگی خلاصه برابر تونن، مصلحت مشورت کردن، گفتگو کردن. این چیز بسیار مهم. به جای اونها دیگرها خلاصه نبرورد. در مسئله سال باز یک چیز میگم که دوستم از من سخت میرنجد، من حاضر این چون تماشا میکنن میرنجد. نمیشه میگم به هر وقت خودش میفهمه که من گفتم چون که حاضر پرابلمی هوای هست. من هم چون هر یک تاجیکی اصیل دخالت کرده رفتم شنویده گوش کرده. یک دوستی من هر دوشون زن و شوهر در بسیار جای ناز کار میکنن. کسبشون بسیار کسب سیر در اومد. کلا کسبش نگو وای میفهمد. برای من نیک وای همین پرابلمی که حوزش 200 شب روز در اومد زندگی همه چیز هست. لیکن دخالت هر روز آدم‌های دیگر یک تا فرزند دارن حوز زندگی منو ویران شد 200. برای اون که مادر زنگ میزند خلال میرسوند، خالش زنگ میزند خلال، عمش زنگ میزند خلال میرسوند. از لحاظ روانی اینا دو نفر آدمایی نیستن که مثلا با وجود اون که 27 28 قریب 30 ساله هر دوش، از لحاظ روانی اینا دو آدم نیستن که خودشون مسئلهشون اشتغال کردن نمیتونن. وقتی که آدم از لحاظ روانی شیشته مسئله حل کردن نمیتوند، وقتی که وای عقل و فراستش برای همین چیز نمیرسد، وقتی که وای در جای وای مثلا دیگرها این حل میکنن، این زندگی همه ویران کردگی عامل انا همین. من مثلا گفتم که من در گازیت اویلا کار میکنم.
газети оила ба ман бевосита кор намекунам. Газети оила дар ҷамъияте ҳаст ки ман онҷо газети туи моям чоп мешавад. Ман ҳар рӯз проблеми мардумро мебинам. ҳар рӯз проблеми мардум мебинам, мебиён. асоси ҳамин 60-70% оилаҳои тошки хуштомонро вайрон мекунанд. ё ки хеш табораш вайрон мекунад, ё ки оила атроф барои дахолат мекунад. Ягон кас иҷоза намедиҳад ки ҳамин зану шавҳар ҷанг мекунад, ми худаш масалан як нофаҳмӣ мешавад, ми шишта худошон суҳбат кардан ба имкону иҷозат намедиҳанд. барои ҳамин аз лиҳози равонӣ озод будан, мустақил будан ва шишта ҳамин суҳбат карда тонистана, агар аз ҳамин ҷиҳатҳо масалан тайёр бошад, ҳама занг гирад. Фарқаш не вай 17 солами, вай 18 солами, вай 20 солами, ин саш дига аҳамият надорад. баъзе одамҳо ҳастанд ки дар 50-60 вай на ақл дорад, на фаросат, мисол аз лиҳози мисл вай наметавонад худаш ягон кораш ҳал кардан. Ин чизо ҳаст, ин зиндагӣ. Ман гуфтам ки ҳоли ман масалан оилдор нашудем. Ман ҳукм кардан наметавонам. Пага зиндагии ман чӣ мешавад? Инам ман дақиқ гуфта наметавонам. Лекин ин мушоҳидаҳое ҳаст ки ман ҳар рӯз мебинам. дар масъалаи баҳси синну солиро ба вуҷуд овардисти, яъне ҳамин меъёри 17-25 ки ту гуфти ки аллакай аз 25 боло духтарбачаро мегӯянд ки дига намегиранд. Ҳамин 17-25 меъёр аз куҷо муайян шудааст? Мебахшону ман боям гуфтам ки бо ман ба феминистҳо ҳамла накунанд. Ина ман ҳамин нафаҳмидам, ина ман намедонистам пештар. Оказывается, баъд аз 26 ё 27 занҳо таваллуд карданашон душвор мешудааст. Инса ман нафаҳмидам. Ина ман дақиқа намедонам. ҳамин занҳои 27-28 сола аллакай пушти камерада негуфтисен аллакай. Стараражающая матми ҳамин хеле мешудааст. Вай ин ҳамин хеле мушкилиҳош будааст я. барои ҳамин ҳар қадар агар бону ҷавон бошад, оказывается вай чиз ҳар қадар бону ҷавон бошад, агар маълум мешавад ки вай солимтар будасту, хубтар таваллуд мекардасту, ҳамин чизҳо будааст. Не вай чиз он бо чи духтаре ки ман оиладор мешавам, вай 26 ҳамин 26 сола, лекин ба ҳар ҳол ҳамин хел меъёрҳо будааст. ки масалан барои ҳамин духтарҳои 17-18 сола, бачаҳои 30 сола рафта духтари 17 сола мегиранд. ҳамин хеле ҳаст ку бисёр мебинем ку. болотар дар мавзӯи як биби ё модаре гуфте ки дар деҳа бо ту яъне гов мечаронд ва хеле барвақт оиладор шудааст. вай не, вай модараш. модари вай. ва дақиқан биби манам дар ҳамин сину сол доим нақл мекард ки яъне оиладор шудааст. миёни 12-14 уро оварда ба хонаи бобом ҳамроҳ калон шуданд, баъд онҳо оиладор шуданд дар ҳамун ҷо. ва аксари оилаҳои то шӯравӣ ва замони шӯравӣ дар ҳамин синни сол оиладор шуданд ва мубин Одил ҷон серфарзандам буданд ва дарозумрам ҳастанд. як чизе ки хунӣ яъне генетикӣ ба мо гузаштааст, шояд ба ин масъала мо ҷиддитар назар кунем дубора. масъалаи барвақт оиладор шудан. умрашон дароз аст, сиҳату саломат. акуман ба масъалаи он ки вай оварда калон кардасу нигоҳ накардасу гапаш бовар надорам, гапҳо дурӯғ. вай 12 сола меовардан, 13 таваллуд мекард. ин маъниш ки нигоҳ кардану бони кардан дурӯғ. вай ин чиз мумкин не. ин чиз одамое ки ба 12-13 сола оиладор мешаванд, ин фикрҳо дар сарашон ҳаст, онҳо педофил, онҳо ҳеҷ вақт бахшидан мумкин не. ҳама аҷдоди мо дар ҳамин 12-13 оиладор мешуданд, пас чикор кунем? онҳо дар як асри зиндагӣ мекарданд, дар як замони муҳити зиндагӣ мекарданд ки масалан гуруснагию ташнагӣ будагӣ аслан гирем. бунёди ҳамин 12-13 сола зану шавҳарти аз куҷо пайдо шудагӣ? масалан ҳамин 100 соли гузашта мегирем манам дини парера. пешаша ку ман намегум. ин ҳамун камбағалию зиндагиҳои нағз будагӣ не. духтари 12 сола 13 сола ба одамо бурда тӯҳфа мекардӣ ки аз сараш соқит шавад. духтар доштан як проблеми калон будагӣ он соло ба ҳар ҳол бурда дар сараш соқит мекардӣ. оиладори камтар дoro бими ё ки ягон одаме ки ҳамин бача 16-17 сола дорад, 12 сола брат дод, ба ҳамин восита гӯё ки аз лиҳози исломӣ ҳам дуруст кард ки духтараша баровара ба номусу шавҳар доду, аз ҳамин ҷиҳат сараш соқит мекунад. умрдароз будани инсонҳо, ман фикр намекунам ки замони шӯравӣ одамҳо умрдароз бошанд. он соло баръакс инсонҳо умрашон кӯтоҳ. қисми зиёди инсонҳо дар унҷо мурдагӣ дасти. не масалан биби шумо чанд сол умр дид? биби ман 86 сол умр дид. умри дароз аст 86. ҳамоне ки барвақт оиладор шудагиянд, ҳамоне ки бо серфарзандам буданд. биби ман якта фарзанд дошт, бисёр надошт. аксари оилаҳо то 10-12 фарзанд доштанд. хай 10-12 фарзанд дошт. не гӯшинед, як чиз дия, як чиз далер. замони шӯравӣ масалан 10-12 фарзанд доштан ин приоритет буд, барои он ки баъд аз ҷанги дуюми ҷаҳон буд, аҳолӣ кам буд, зиндагии мардума зиндагиш аз лиҳози иҷтимоӣ таъмин буд. масалан як нафар хешои мо 17 та фарзанд дорад дар Панҷакент. рафика мегирифтанд. аз ҳамин 17 фарзанд ё 10 ё 12 нафари ҳамин соҳиби маълумоти олӣ. барои чӣ ин хел буд? барои он ки онҳо таваллуд мекарданд, барои он ки давлат таъмин мекард. вай дилаш пур буд ки мактаби бепул мехонад. ҳозир мебахшад мактаби бепул ба ягон одаме ки имконияти молӣ дорад, мактаби бепулу фарзандаш намедиҳад. барои он ки мактаби бепул ба вай савод ёд намегирад, дуруст? вай бурд мактаби пулакӣ метиҳад. он солот ҳукумати шӯравӣ мактаби бепул таъмин мекунанд.
вай мактаби хуби нағз ба мехонд, саводи нағз мегирифт, ҳукумати шӯравӣ вай китобу дафтару қалам қи таъмин мекард, лагер қи таъмин мекард, вай аз лиҳози иқтисодӣ таъмин буд. Дигар он ки ҳукумати шӯравӣ вай донишгоҳ таъмин мекард, ҳукумати шӯравӣ ҳама чизро таъмин мекард. ҳозир ин закон ман намедонам 12 фарзанд чӣ қадр мешад ба ҳар ҳол ҳозир якчанд шуд. Барои ҳамин ин 12 сола 13 сола шавҳаргирию зангирӣ ин ман намедонам ин чизҳои ман ҳукм карда наметавонам, чунки дар дини ислом ҳам иҷозат ки масалан ҳатто 15-16 ҳазару шавҳар гирад, ина ман медонам, ҳатто 12 шумо уфтаган мумкин. мо ина аз таърихи модаралмуъминин Оишаи Сидиқа медонем, лекин ба ҳар ҳол ҳар чиза ба замону ба вақташ муқоиса кардан дар кор. Масалан ҳамаям набояд ки сарнавишти модаралмуъмин масалан пушт сар кунад, ҳама набояд ки 7 сола 8 сола 9 сола 10 сола шавҳар кунад. Дини ислом ҳам ки мо масалан ҳамамон табаи масалан қисман Тоҷикистон мусулмон, дини ислом ҳам барои интихоб озодӣ додагӣ ҳаст. Вақте ки ҳазрати пайғамбар аз Макка ба Мадина ё аз Мадина ба Макка ҳиҷрат мекунанд, баъд ба ҳамун ҷиҳодиҳош мефармояд ки ба ҳамун ҳамроҳошон мефармоянд ки духтарҳои ё Макка ё Мадина, ман дуруст намедонам, аз як шаҳр ба шаҳр духтарҳои Макка мегуд, духтарҳои Мадина мегуд, дида гиретон чашмошон, дида гиретон, барои он ки ҳамин авлоде ки дар Мадина ё Макка зиндагӣ мекардин, ҳамун духтарҳо дар чашмашон хол доштем, даруни чашмашон хол будааст. ҳазрати пайғамбар фармуданд ки дида гиред ки ба ҳар ҳол ба хотири он ки яке ба шумо ҳамин холи чашми ҳамин маъқул намешавад, мақбул намеафтад, хуш намеояд. Масалан вай безеби масалан як хол сабаб мешавад ки масалан як нафар ба як нафар писанд наафтад. яъне ки ҳаққи интихоби ҳазрати пайғамбар додагӣ, дини ислом додагӣ, ҳаққи масалан инсо ҳаст. барои ҳамин дар он ҷомеае ки ҳозир зиндагӣ мекунию 17-18 сола масалан ман фикр мекунам ки 17-18 ҳам ҳоли сахт ҷавон не, ба ҳар ҳол мумкин агар гуфтам ки аз лиҳози агар интихоб дасти худат мешид аз чанд боло мекардӣ оиладориро? рости гап ман як бор интихоби 17-18 набуду, як 17 сола 18 сола як духтарак буд, ман ба як нафар пайвандомо ёфт, ман қифа вохӯрданӣ шудам. Ман рафтам боғи кадом ҷо вохӯрдем ёдам ба нест, рафтам ки вай тамоман як кӯдаке ки тамоман худе ки духтарам бошад. ман ким чӣ хел худам бад ҳис кардам, шарм кардам ки вай одам ин қадр чӣ хел дар ин бора гап, масалан чӣ ба ман дар ин чӣ мегӯм, гуфтам духтарҷон не ту рафт, гуфтам ман ту ба корам нест, гуфтаму омадам аз намедонам аз лиҳози чиз. барои мин ман худам 27 сола 26 сола гирифтам, нормально. ҳол нагирифтем, хай мегирам ба наздики. дар масъалаи ҷои коратон гуфтед ки яъне бо оила якҷо кор мекунед ва як қиссарам нақл кардед, вале ман мехоҳам фаҳмам ина ки шумо дар он ҳафтаномае ки кор мекунед воқеа ҳодисаҳоеро шунидед ки онҳо бо ихтилофи назар бо баҳсҳои зиёд бо волидаиншон ба ҳам омада бошанд ва оқибати оиладорӣ ягон воқеаи нохуш шуда бошад? ниҳоят бисёр ин хел ҳодисаҳо ниҳоят бисёр. вай фарқ дорад ки газети оилами тоҷикистоми вайҳо муроҷиат мекунанд, масалан мебиён бештар оила ба ман мебинам, ниҳоят бисёр. аз ҳамин гуфтам ки яке аз сабабҳои асосӣ ки ман ҳамҷа мебинам ихтилофи назар ҳаст. ҳамин калонсолҳо бо дахолаташон зиндагии ҷавонҳои вайрон мекунанд. мо хоҳем нахоҳем фикру зиндагию фаҳмишу дарки калонсолҳои мо онҳо дигар хел зиндагӣ фикрошон ба фикру меъёри стандарти зиндагии ҷавонҳо мувофиқ не ҳамеша мувофиқ меафтад. масалан ҳозир бисёр бачаҳои ҷавон Россия мерананд, кор меранд, Россия кор меранд. ҳозир бисёриҳо РВП мегиранду, гражданство мегиранду, кимчикорҳо мекунанду, масалан дар Россия документ мекунанду, ба ҳар ҳол худашона дар Россия бегона ҳис намекунанд, ҷои кор доранд, масалан зиндагӣ доранд. бисёрҳо мехоҳанд ки оилаашон гирифта баранд. вале ман мехоҳам ба суолам ҷавоб гирам ки ягон ҳодисаи нохуш шунде ки натиҷааш воқеъ бад шуда бошад. ман ҳамин оилаҳо бисёр аз бачаҳо мехоҳанд ки оилаашон гирифта қатиҳошон баранд. падаро модаро бисёраш имконият наметиҳад ки келинаша пеш бачааш гусел кунад, барое ки вай якум чизе ки сараш мебиёд, вай занаша гирифта равад, агар аз лиҳози иқтисодӣ хонаи инои таъмин намекунад, дигар вай занаша мегирад мерад мустақил мешавад. асос бо ҳамин ҷа ҳам чизои иқтисодӣ, дигар вай мальчик на побегушках, дигар барои падару модараш не, дигар вай қати занаш зиндагӣ мекунад, қати оилааш зиндагӣ мекунад, проблемаи худаш дорад. вай инҳо аз ҳамин ҷиҳат имконияти озодӣ наметиҳанд. ман як бор қисса дига нақл мекунам. ба ҳамин наздикӣ дар газета, дар ҳамин чизе ки ман шоҳид шудам,
як нафар оила аз ҳамин вилояти хатлон ҷавон мехоҳад гирифта оилаша вай баравад Россия равад. Ман ин гап гуфтам. Гирифта Россия баравад. Падару модараш имкон наметиҳанд барои он ки инҳо ду фарзанд бародари калони қизанаш дар Россия зиндагӣ мекунад, инам хостаст гирифта барад барои ки вай дидааст ки бародари калони зиндагиш нағз либосша занаш мешӯяд, хӯрокаша мепазад, вай кӯдакоша нигоҳ мекунад, пеши чашмаш ба вай роҳаттар. Хостаст инаша гирифта барад. омадааст падару модар падараша бо розӣ кунондаст, модараш дааст ки ман танҳо фас мо 4-5 сол равем кор кунем, баъзан хона ремонт кардам дар кор, корҳои зиндагимон таъмин кардам дар кор. Фас агар ту гирифта зани тарай ман ту оқ мекунам. Занаш фас ту агар ман набари агар Россия ба, набари агар ман дига ту зиндагӣ намекунам. ин хел ҳодиса масалан ки ин дахолати масалан як кумита дар кор намекунам, як киҳо дар кор ин ба занаш мегӯяд ки дигар зиндагӣ намекунад, вай шавҳараш мегӯяд, вай очаш мегӯяд ки ман оқ мекунам. ин бача дар мобайни масалан 4 дарё мондагӣ чӣ кор карданаш намедонад. Тақдираш чӣ шуд намедонед? Тақдираш ман рости гап тақдираш давомаша намедонам чӣ шуд. Ба ҳар ҳол ман ба як кумитаи занҳо фирсондам ки унҷа рав ҳал кунам. Ман газета чӣ кор мекунад? Ман қисса менависам ба ғайр аз он ки дига чӣ кор мекунам охир. Вай ман фақат вай тавсия додам ки муфтиёт баравад ки унҷа вай ба кӯмак мекунанд. И кумитаи занҳо ба кӯмак мекунанд. Чунки муфтиёт ба ин хел ҳодисаҳо бисёр мешавад. Ман ҳатто фаҳмдам ки муфтиёт ман инаша ман ҳамедонистам, ина ба наздики фаҳмдам. Муфтиёт оказывается ҳақ доштааст ки аз номи шавҳараш оилаҳои талоқ диҳад. Баъди бачаҳое ки бурафтагӣ гум шудагӣ 4 сол, 5 сол, 6 сол, онҳо агар таъмин накунанд, муфтиёт ҳақ доштааст ки раёсати муфтиёт аз номи шавҳараш оилаша талоқ диҳад. Ин бисёр аҷиб. барои касе ки наметавонад 4 сол 5 сол шавҳараш нигоҳ намекунад, метавонад ки муфтиётро муроҷиат кунад. барои ҳамин ин тақдир ман фирсондам. Барои чӣ ман ин муфтиёт фирсондам? Барои он ки ҷомеаи мо ба дин бисёр муассир, ақидаҳои динӣ муассир. Фақат инсонҳое мешавад ки қати ақидаҳои динӣ муртақид кунанд. ҷомеаи мо ба факт намешавад. гӯӣ ки масалан ин рафта пул кор мекунад, ин хонаша таъмир мекунад, ин мошин харданаш дар кор, ин роҳат буданаш дар кор, зану шу ҷудо зиндагӣ карданаш мумкин не. ҷомеаи мо инса намефаҳмад. ҷомеаи мо анами фақат ақидаи динӣ қати ба муртақид кардан мумкин. чизи дигаре он ки бисёр вақт бачаҳо, ҷавонҳо қурбони чӣ мешаванд? ҷавонҳо қурбони манфиатҳои оила мешаванд. инҳо ки аз лиҳози равонӣ мустақил нестанд, бисёр ҷавонҳо қурбони манфиатҳои оила. падар мехоҳад ки ягон манфиати вай қати зиндагӣ кунад, модар мехоҳад ки ба манфиати вай зиндагӣ кунад, зан мехоҳад ки ба манфиати ин зиндагӣ кунад, хушномон мехоҳад ки ба манфиати ин зиндагӣ кунад. як ҷавон мобайн ба қурбони манфиатҳои оила мешавад. вай ина фаҳмидан мумкин, вай вазифааш хона таъмин куними, вай вазифааш фарзанд таъмин куними, вазифаи вай масалан зиндагӣ таъмин кардан, вазифаи кор кардан, болои ин вазифаи ҳамаи инса таҳаммул кардан. ин барои мардам осон не. албатта ман мардои инҷа бартари додани нестам. масалан мардҳои гамеи масалан ношоисте ҳам ҳастанд ки оилаашон парофта меран, масалан оилаашон таъмин намекунанд, хиёнат мекунанд, кори дига мекунанд. мардҳои ношоисте ҳам ҳастанд. лекин вақте ки масъалаи як оилаи ҳамин солиму иттифоқи гирем агар, масалан масъалаи як марди шоисте гирем агар, мисол марди ношоисте не, марди шоисте гирем агар, як мард қурбони анам қа одам мешавад. хоҳараш дахолат мекунад апеш, ҳар кас мехоҳад ки ба воситаи ҳамин ягон таъсири худаш ба манфиати худаш истифода барад. шумо Одилҷон барои ҷавоное ки ҳоли моро мебинанд ин видеоро ва барои волидайне ки мебинанд чӣ гуфтанӣ? ман чӣ гуфта наметавонам. барои чӣ? ман чӣ мегӯям? барои он ки ман ягон тавсия насиҳат дод наметавонам. барои он ки ман ҳоли оиладор нашудем, ман ҳоли дар ин дег наҷӯшидем, ман ҳоли мушкилиҳои асрам нагузарондем. ин чизое ки ман гуфтам ҳамаш аз мушоҳидаҳои ман. худо кунад ки зиндагии ман ба инсон нашавад ки ба ҳар ҳол ман хушбахттар шавам. чунки ман ҳозир вақте ки вақташ омаду вақте ки оиладоршавӣ ман наздик, ман бисёр фикр мекунам дар ин масъалаҳо. масалан ки чунки ин сарнавишти инсон, ин чизи бозӣ не. масалан ин новбаст аз он ки сарнавишти ман сарнавишти вай духтаре ҳаст ки бо ман оиладор мешавад сарнавишт, масалан як рафиқи ман сарнавишти, як шиноси ман як сарнавишти, як инсони дигар ин сарнавишт, ин чизи бозӣ не. масалан ҳозир ман 27-28 сола мешавам наздик ба зиндагӣ ин як бор бояд ки масалан одам равандаш қатӣ. одамое ки дар 31 бор 28 ҷудо мешаванд, 30 ҷудо мешаванд, 35 ҷудо мешаванд, то зиндагӣ мекунанд ки бисёрдаҳшат меафтанд. як қиссе дигар нақл мекунам барои ҳамин ин ҳодисае ки шуд ба наздикӣ. як бача омад аз ноҳияи варзоб, ҷангалак мечи номи қишлоқам варзоб ба ҷангалак аз деҳаи ҷангалак. як бача омад аз ноҳияи варзоб омад аз Россия омадааст.
номаш фаромӯш кардам, Муҳаммадҷон Маҳмудҷон омад ва газети оила клуби шанс дорад, ҷое ки одамо зони шавҳар мекунанд. Омад як гапа бояд гуфтам ки ними мардум мазоншо метавам ман мебинам, баъд шиносом як ҷое кардаю чор тараф одамо зоншо метавам. Ба ҳар ҳол ин корам ман таҷрибаем аст. ва омад вай бача маҷбуран духтари вай як замон мактаби милисия хонда тамом хатм кардагӣ, мактаби милисия не кадом донишгоҳ хонда хатм кардагию милисия ба кор даромадан хостагӣ ё кор мекард милисия ба ки вай модараш духтари хоҳараш оварда ин ба метиҳад маҷбуран духтари хоҳараш аз ноҳияи восе ё фархор оварда метиҳад маҷбуран ино дар варзоб зиндагӣ мекунанд. ин ба гуфти худаш оиладор мешавад ки ҳамсараш бокира намебирояд. ҳамон шаб ҷангу ҷанҷол мекунанд, ҳама аҳли оила ҷамъ мекунанд, лекин модараш гиреву зора мекунад. кадом мулло мегӯяд ки агар ҳамин мард айби занаша бахшаду ҳамин чиза чӣ кунад, агар вай мартабааш хеле баланд мешаду дар назди масалан дину дiyonату ту бахши ина фалон бисмадону табъат бардораду ҳамин чиз бошаду бардори гапо кадом гапое мегӯянд. ин ба хотири модараш шуда розӣ мешавад, бо ҳамун зан зиндагӣ мекунад, соҳиби як духтарча мешаванд. баъд аз он соҳиби духтарча мешавад, боз занаш ин бихиёнат мекунад. ин бо мебиёрад ҷудошавӣ, модараш мегӯяд ту туҳмат кардӣ, бо гапҳои оилавӣ мешавад. баъд ин ҳамин хел мебуроду мерад армия хизмат кунӣ, артвайб мерад, сафи қувваи мусаллаҳ мерад, 2 сол хизматша мекунаду аз ин қувваи мусаллаҳ мебиёду, аз бародараш қарз мегираду, модару падараша надида Россия мерад. 5 сол дар Россия кор мекунад, пул мефирсонад. бародараш дар ҳамин ҳози варзоб ба девдара гуфтани як ҷо ҳаст, одамо хона месозанд ҳамун ва маҳаллаи нав ташкил шудагӣ. бародараш дар ҳамун наздики худаш дар онҷа дар ин 3 сотиқ замин мехараду ҷо хона мебардорад барои ин омад ки ман 32 сола шудам, 33 сола шудам, ҳамин хел зиндагӣ ман ҳамин хел шуд ки ҳамин хел гузашт. модарам гуфт ки ман дига ту ба корам не, ту мана шарманда кардӣ, мана қати хоҳараму қати авлодам ҷудо кардӣ, моя ҳамин хел кардию, ман бояд зан гирам, ман ва ҳуҷҷат дорам ҷудо шудагӣ, ман духтарчаам ба алимент метиҳам, лекин ман бояд ки оиладор шавам, ки барои умри ман гузашта рафтааст, ман бояд ки бо фарзанддор шавам, масалан чизи дигар. баъд ман шиносам буд, дар вай кор мекард дар наздики варзоба, дар терминалҳое ки пул мегиранд гурӯҳ ба аз таксиҳо. як шиноси ман буд, ҳам авлияш доштагӣ буд, бисёр драмаҳои сахтати ине ман як ҷое шинос кардам, ка гирифтан ҳо зиндагиҳошон нағзу. асос чӣ шуд ки мо хостем ки модараш қати гап зада, ман фарқаш ман ба чию, ба ҳар ҳол манам гуфтам ки манам як тоҷики асил ки мехоҳам ки ҳама кору дахолатам мешавад. мо рафтем ки модараша гапзанон кунем ки хосткорӣ биёяд, масалан кор кунад. ҳамин зана ки қариб 70 сола, 66-67 сола, дар ҳамин синну соли камолот, дар ҳамин синну соле ки одам бояд ба ақлу ба фаросат бошад ки масалан тавсия диҳад, насиҳат диҳад, одамҳои барои рост ҳидоят кунад, на мемонад ки шавҳараш биёяд хостгорӣ, на худаш мебиёд, шарт мондааст ягон бачаи дигараш наравад. ин тарафи духтар мегӯяд ки мо наметиҳем барои ин хел одамо. ҳамин хел падару модаро ҳастанд, ҳамин хел инсонҳое ҳам ҳастанд ки одам аз ин пас хулоса мебиёд ки одам агар масалан мебахшед ону агар фитрату фаросташ нодуруст бошад, агар вай дар 60 ба камол намерасад, дар 70, дар 80, ҳатто барои эгоизми худаш шуда фарзанди хушбахтӣ намехоҳад. барои ҳамин тавсия пурсидӣ, ман тавсия метиҳам ки аз ҳама чизи асосӣ бояд ки рӯҳану аз лиҳози афкору ақида ҷавонҳо худашон ҳал кунанд, тайёр бошанд. барои он ки ин зиндагии ҳар якти мо, ини худи мо, агар мо зиндагӣ мекунем, масалан албатта падару модар ҳурмат кардан дар кор, тавсияю насиҳати онҳо гирифтан дар кор, наслҳои калонро гӯш кардан дар кор, насиҳатшонро гӯш кардан дар кор, васиятшонро гӯш кардан дар кор баъзеҳоша, лекин ба ҳар ҳол истиқлоли фикр, истиқлоли андеша, истиқлоли зиндагӣ одам бояд дошта бошад. ва ман ҳамин чиза барои ҳама ҷавонҳо орзу мекунам. барои чи ҷавонҳои мо масалан аз ҳамин чизи оддӣ сар мешавад, то корҳои калонтарина худашон ҳал карда наметавонанд. масалан масъалаи кор, масъалаи ҳама чиз ба худашон ҳал карда наметавонанд. барои он ки як умр вобаста, як умр аз ҳамин ҷиҳат. барои ҳамин орзу дорам ки ҷавонҳо вобаста набошанд, падару модаро бачаҳошонро фаҳманд, хушбахтиша хоҳанд ва барои хушбахтии фарзандошон кӯшиш кунанд. худо кунад ки зиндагии ҳама тинҷу осуда бошад. суоли охир, кай туй мехӯрем? туй
баъзе маслҳаҳои ҷузъиш мондагӣ аз рӯи ҳамин медонистаги ман маслҳаи ҷузъӣ ба он сабаб ки мана як қисми аҳли оилаи ман дар хориҷи кишвар ҳамонҳо баргарданд худо хоҳад ҳамин сол шояд ҳамин моҳ ҳатто айвой саломат бошем ва бодам хуш омадем. хуб дӯстони азиз, ин нашри навбатии фасли дуюми подкасти Маро бишунав буд ки аз ҷониби журналистони Зира медиа барои шумо пешниҳод шуд. дар нашрҳои минбаъда низ мо оид ба мушкилоти наслҳо хоҳем гуфту бо мутахассисони соҳати гуногун барои дарёфти роҳҳои ҳалли ин проблемаҳо суҳбат хоҳем кард. фаромӯш накунед ки ҳар рӯзи панҷшанбе подкасти моро дар платформаҳои Зира медиа аз қабили Facebook, Instagram, Telegram ва YouTube паҳн мешавад. Тамошо кунед. мо интизори фикру ақидаву назарҳои шумо ҳастем. бо шумо будам ман журналист Далер Имомалӣ. кай дар чӣ синну сол мо оиладор мешавем ин муҳим нест. муҳимтар аз ҳама чӣ гунае ки ҳамсоҳбати мо дар рафти подкаст гуфтанд, мо ба озодии фикр, ба озодии андеша ва ба истиқлол бирасем. дуруст? саломат бошед. дар паноҳи Яздони пок ҳамеша оилаи солим дошта бошед ва бо муҳаббат зиндагӣ вардед.